президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон бо сабаби тағйирёбии иқлим ва рӯз ба рӯз шиддат гирифтани вазъи иқтисодиву иҷтимоии ҷаҳон тоҷикистониёнро пайваста ба захираи маҳсулоти хӯрока даъват мекунад. ҳар як оилаи мамлакат бояд ба муҳлати то 2 сол захираи маҳсулоти хӯрокворӣ дошта бошад, таъкид мекунад президенти кишвар. мо қарор додем аз сокинону меҳмонони пойтахт пурсем бо назардошти вазъи иқтисодиву ҷою манзил барояшон захираи маҳсулоти хӯрока имконпазир аст ва барои чанд муҳлат захира карда метавонанд. дар деетажа сеетажа ягҷод захира мекунем, як хона ҳила хонаи хубта ҷо нестанд. бидагиша мегирем, санҷа шикрона ка мегардем. Чи дунё ба охир мерасад ки уштон ма захира кунам. Ман ҳамин рӯзаша меом мехӯрам, шукр мекунам, фақат бо худо. Ай худо вай дорам, умед дорам. дар умум ба фикратон имкон дорад захира кардан барои 2 сол? Не, чӯта фикрам накардам. Фикрам накардам дар ин бора мисол. Ман ҳамин рӯзаш меом шукр мекунам, мехӯрам. Фақат ай худо бо талаб мекунам, бо чӣ мешавад фақат. Фақат номаълум чӣ мешавад мисол прай. агар маблағатон расад ҷой дорад барои 2 сол? Надорем. Мо дом ба зиндагӣ мекунем. Ҳамин як ҳафта ба продукция мегирам, нимаш безеб меша бо мепартам. Надорем. Ҳама ҷой гарм, наместад ҳичи. Склад подвал ба надорем, як захира кунем. метавонед барои 2 сол хӯрок захира кардан? ман ростига ҷавоб додам. نه ذخیره داریم نه هیچی نمیتک بعدا از زندگی میکنیم اصلا ذخیره هم نداریم دیگه نه ذخیره نه هیچی اصلا خودمون دارن دیتر خطیب ما واقعی چی نداریم نه اگه بوجت باشه میشه اگه بوجت نباشه خیم جا دارد برای هم خوراک ذخیره کردن اگر بوجت باشه؟ میویم جو هستن داریم 400-500 کیلو دارم امورمون سال برای ذخیره جناب یالی هر یک مدرسه تاکید میکنیم که 2 سال باید ذخیره داشته باشیم داریم. ویران نمیشوند؟ نه در پدوال مخصوص جو هست که دو میداریم.